Салому алайкум, подписчикони азиз. Мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Ҷайҳун, собиқ Қумсангӣ, молбозори колхози «Коммунизм». Ина ҳозир мо шурӯъ менем ай пеши буқои килобаркаш. Ду навора ай буқо сар кардем. Ин буқа 392 килома. Инам буқа 49 ними савдо шид, килобаркаш. Моли фарбе. Ина ду ғинаҷинаки дига, ғинаҷинакҳо ёшак барои мол кардан. Ина қафои мол, молакҳо синуакошу чочпашу сафедаки шу. Ду сар ғинаҷин. Чанд пуле гуфти ёра? Даҳиши гуфтаисам, бозор 17 000 шуда. 10 000-и гуфтаист, 20 000, 17 000 кардан, камтар муомилаш мондааст. Ҳарчанд ғинаҷинакҳои хубанд барои мол кардан. Номеро телефонта мегӯ? 917. 917. 74. 74. 29 89. 29 89. Касоне ки харидорӣ кардани бошанд, ба ҳамин номеро метавонанд, ки занг бизананд, ҳисоби мол бипурсанд. Ҳарчанд моло беҳтаринанд, молакҳо ёшак, барои сари замин бигирӣ, бо хубтар. То тирамо абонӣ кунӣ, молои хуб мешавад. Ин ду сар буқача, буқачакҳо ёшака, барои бо сари замин ай мол кардан, то тирамо бестан. Агар баъд чӣ кунӣ, хубтар мешавад, бестан ёштара. Ёра чандӣ гуфтӣ? 11-ҳи мега, муомила дорад. Бозор чӣ пурсӣ? 9 ними ҳазорӣ кардан надода шу, камтар муомилаш мондагия. Сирфиш бо гардани фасони бад дошта, беҳтарин мол. Ина бо ду сар бухачаи бо хубтару фасонтар. Чанд пуле гуфти, ёро? Даҳиша 13. Иш 10, уш 13, ҳа? И буруш карпаташ 10, уша 13 мега. Бозор чӣ пурсидайса? Бозориша 91, уша 11. 91 ира кардан, иша 11 000 гуфтӣ, 11 000 кардесан, камтар муомилаш мондай. Касе ки якҷоя харидорӣ кардани бошад, бо хубтар мешавад. Молора қафошон хушрӯ будааст. Номро телефонта мегӯй, гап за номро. 917. 917. 06. 06. 08. 08. 83. 83. Касе ки харидорӣ кардани бошад, барои мол кардан номрои телефони ҳами соҳиби молай, метавонӣ, ки занг бизанӣ, бипурсӣ, муомила дорам. Ина бояд сар буқай барои мол кардан. 11 ним ҳазор бо муомила мешавад. Бозор чӣ пурсидеса? 10 то 10 ним. Ягон камтариш мондайда, хаки гап мефурад, ки ягон чи хушш кунам. Агар камтар гап бесад, мумкин бо ягон чи хеле. Ягон чи на тикток мондай, на ҳама ҷа бировардем. Ҳама мешиносанд уже. Ба худо, бировардем. На, молаки соз дорам барои мол. На, бо як сар бухачак фасона шу, сорча сорти хуб бояд бихарам. Бо калаш ай ҳама ҷо шуяёби калаи ғафсак фасон дорад. Чанд пул гуфти, яка? 12 мегум, бо савдо. 12 000 муомила дорад. Бозор чӣ пурсидаиса? Го 11 100. 11 100 сум карда надода. Моли пеши қафош як ар. Моли фасонак хушрӯ будааст. На, бародари азиз, тамошо кунед, лайка, подписаться фаромӯш накунед. Ба бухачо, ба хотири ҳам бачаҳо, ки ғарбӣ нависанд дар комментария, ки акаҷон, ҳами бухачоро навор кунед, партомо. Ба хотири подписчикому бухачоро навор кунем. Бухача барои хотири бачаҳои ғарбӣ, ки тамошо кунед, ҳаловат баранд. Фигураи хуб доштааст. Номро телефонта мегӯй, номро телефонта мегӯй. Чи надорад, касе да махуша занг мезанад, мепурсад. Номро телефонша намедонӣ, саи бародар? Хулоса, ки номер надор, одами бозорам. Хаша фасоҳат шуда барои. Чанд гуфтӣ? 12 000 мега, 11 000 карда истода, надодааст. Чӣ гуфтӣ, чӣ бития? Як чи муомила кардам, бача хида молта бегуна, бо як чи дигаш бигӯ. Ласа қабул карда, 11 000 каса, як чи муомила камтараш монда. Хаша хушрӯ, фигура хушрӯ дошта. Бародарони азиз, боз се сар биқай хушрӯ бо ё бақувваттар будастанд. Як бо хушрӯ бинед, нофи шабин як биқаҷон будааст, қафошам қафои зур будааст. Моли хароби алафхӯрай вақти энда бастан шуда буд. Бовар ки як моли беҳтарин мол. Се сар молай. Чанд пули гуфти ёра? 16 мега муомила дорам. Бовар ки мол ҳамин ҳамеша касе ки барои мол кардан мегирад. Ин алара 14 кардан, ин дуташа 15 ҳазори карда. Истанда ки моло арзиш доранд, на самом деле арзиш доранд бетаъриф. Касоне ки харидорӣ кардани бошанд, одами бозорай як чи муомила мени мегирӣ мебарӣ. Номери телефон та мегӯй? 939 939 30 30 10 10 20. 20. Муомилаи хуб бо дар якҷоягӣ бихарӣ, бо муомилаи хуб менам, бачаҳои хубам, бачаҳои бозорам. Ҳамин ҳама барои аз зиндагиш меҷиманд. Молако беҳтарин мола, бовар кун, бетаъриф моло моли хубам. Ёшак молан не ки вақти да эн бастан шуда, то тирамо банди 3-4 моҳ беҳтарин мешавад. Бародарони азиз, ина бо ду сар моли дигар бо қачакҳои хуб 30 ҳазор мега, 27 ҳазор карда надодаеш. Ягон камтар муомилаш мондагия? Бисёр не, камтар муомила не ки моло арзишу ҳаст. Хичу ҳамин вақти бовар ки қизиқи эмхирӣ шуад. Касе ки харидорӣ кардани бошад, ҷоягӣ да бо хубтар мешавад муомилашу. А як тада дутамгирӣ хубтар аст. Номеро телефон та мегӯй? Ягон кас занг мезана мепурсана. Мечки шу? Ин мардак боварӣ дорум, мега моло мефурӯшам шу. Худоам бифурӯша шу ки ҳамин гап дар фурӯхтани бозор аст. Не ки молош арзишу ҳаст. На пасчони азиз беҳтарин мол, ҳарчи молои зур аст. Мегӯ номро та бигӯ, мега ки ака мефурӯшам шу. Пасчони азиз не бояд сар моли бо бақувваттари беҳад фасона мол, светаш зарди сирхчай. Чанд пул гуфти ҳоҷӣ? 18 ҳазор муомила дорад. Бозор чӣ пурсидаи сай? Бозор 16 700, 16 700, 16 800 кайса набудаи саяш. Номеро телефон та мегӯ, як ягон кас харидорӣ кардан боша, занг зана бипурса. Не бародар мега, бу номеро телефон та мега ки агар ки ба савдо бура бура нарава мебандимаш. Мол моли хуб айда, арзишиш ҳаст барои бастан. Моли хуб, беҳад моли хуб, ғавс. Бародарони азиз, бо ду сар ғанаҷини дигар, ина ғанаҷинакҳои молои тоза тозаам, бовар ки фасонак моланд, ҳарчанд молои хушрӯ. Боз як бор ай тарафшам навор кунем, баъд ина қафои моло, қафои моло, ина қафои моло бародар, ай баршонам да тамошо кунем иша. Молои хушрӯ будастан. Чанд пули гуфтӣ? Я 12 муомила дорам. 12 ҳазори мега муомила дорам. Бозор чӣ пурсидаист? Бозор 10 200. 10 ҳазор 200 сумӣ карда набуда. Шумо муомилашу монда як тараф. Молоро ки молокҳои хуб будастанд. Барои мол карданам хубанд. Тарбия хушрӯ будастанд. Сафои моло. Чочпари хубам доранд. Бисёр синаи зури зур доштанд. Ин молам ғанаҷини. Ин мол якта гусала партифтагӣ будааст. Барои боқидан зури зура қафош ғавс зада моло. Устувонаш устувони хуб будааст. Чанд пул гуфти яка? 13 ҳазор мега муомила дорад. Бозор чӣ пурсидаиса? 11 ҳазор, 11 ҳазор карда надодаиш. Ӯ дигариша чӣ? Иша 12 ҳазор. Иша чӣ пурсид бозор? 10.5 ҳазор карда надода. Иша моли ғавси зур буд. Ҳарч барои боқидан ё барои боқидан зури бад будастанд. Касоне ки барои ки боқидан мегиранд, меҳтарин мемонанд. Акам одами бозорай муомилаҳои хуб мена. Касе ки харидорӣ кардан шуд, телефон дорӣ? Не, бо телефон надошт. Хай ёфтанаш проблема, ҳамин канали худмон ба номери худмон занг занед 917 38 98 78 занг занед, одам проблема нест. Медонӣ номеро бачата? Номеро 93 560 64 00 номерои телефони бачаш, ина бачаш нам занг бизанед, меша касоне ки харидорӣ карданашон барои боқидан беҳтаринанд. Ин бақара 48 кило баркаш гуфта истодам. Ҳозир бояд ки маслиҳат кардам, барам бикашанд 48 сумӣ. Фарде барои киштан. Қассоб мегирам, маслиҳат кардам 48 сумӣ, боз тарозу мебарам. Ҳолат хуб. Ин бақара 19 ҳазор кайсам, 20 ҳазор мега пулгириша. Ана пас пурсе гуфта кашидам рафтам. Инам бақай беҳад бақай фасони поча баланд шудааст. 28 000 мега, 25 000 чанд кардан гуфтӣ? 25 100 сум кардан. 510 кило живой вес баромадааст. Беҳад бақай хушрӯ будааст, неки дар дараҷаи олиш бақа поча баланд, куншам кун баланд, моли фасон хушрӯ будааст, неки фигураш ҳамаш дар ҷо шуда. Ина баробар бо дута бақай фасона хушрӯ барои мол кардан, барои боқидан. Номри ягаш, ина номри даш. 12 700 надодам, 13 ҷой мешидик. 12 700 надода, 13 ҷой мешидагиш. Иша 15 гуфтам, ҷой мешида, 14 нима, 14 надодам. Инаше 14, 14. Моло, моло барои боқидан молакҳои хуб будастанд. Бародарони азиз, подписчикони азиз, инами нархи нави молам кам кам устоса ҳар ҳафта, ҳар ҳафта қимат чидеста, кам кам. Даҳ сезонаш гузашт. Ана як лайк, подписаться шумо, бародарони азиз, пешрави кори мо мешавад. Бо наворҳои хубу ҷолиб барои шумо пешкаш менавем, иншоалло. Бо то бозорҳои оянда, наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем ҳамаи шуморо, ғарибо, мусофиро, бачако. Худованд нигаҳбон шуда, ба Худованд амонатон кардем, дуогӯ боше. Худованд тенҷа амонира бития, барори кори мо шуморо бития. Хайр набошад, то дар амони Худо, то наворҳои оянда.